Салом дӯстон, дар ин видео мо дар бораи приложени чизи фри гап мезанем. Бо воситаи ин приложене мо метавонем пул кор кунем. Силка барои скачат кардани приложене дар поёни видео мешавад. Приложени чизи фриро мо мекушоем, загрузка меравад. Ина баъди загрузка модам хел нишон метавад приложене намхелай. Аз тарафи дастчап медуроем, рефералкаро зер мекунем. Ду ҳолати коркунии рефералка рулет. Рефералкада медуроем, промокоде ки мезанем 25 чизи и курси валютаи ҳами приложения ина промокод мера ки задем. Вақти регистратсия кардан шумо 25 ҳамхеле чизи кор мекунем. Маълум боша 25 та чизи кор мекунем. ва ҳолати дуюм боша рулетка. Мо ҳамонтаи чарх пайдо мешавад, чарха то метем, уҷа 5 3 10 чанд намудастай. Кадомеша ки рост биёя мо ҳамон қадар чизи мебирем. 3 5 10 крутита зер мекунем, реклама нишон метавад. Крутита зер кардем, на реклама нишон дод. Реклама ҳар хелай дақиқаошум 10 сония меравад, 15 сония то 30 сонияра меравад. навози ҳамин реклама тамом шудеса, ина қариб омада. Ҳамин реклама ки тамом шуд, тарафи дасти рост угли болода крест пайдо мешавад. Он креста зер мекунем, рекламамон маҳкам мешавад. Ина крест пайдо шуд, 4 сония дига меистем, креста зер мекунем, рекламамон маҳкам шуд. Ина рулетка то хурд, мо 5 чизи биридем. хел бо дуюм бор зер мекунем, бо хел реклама нишон метавад. Он хел 10 15 то 30 сонияра меистем, ҳамин реклама буд шавад. ина рекламаи дигари мо ҳам буд шид. Ина бо 4 сония дига меистем, бо ҳам хел креста зер мекунем, рулеткамон бо ҳам хел то мехӯрад. ҳозир бо ина 5 таи дига биридама, окера зер мекунем. ҳамагӣ мо 3 бор метавонем ҳамин чарха то утем. Як бори дигаш мондагист, дар 24 соат як бор ҳам хел метавонем то утем ҳамира. Як бори дига то метем ҳамин чарха, крутита зер кардем, ҳамин чарх реклама нишон метавад, баъд ҳамин чарх то мехӯрад. ина ин рекламамон ҳозир тамом мешавад. Рекламамон ина тамом шуд. Бо ҳам хел 4 сония меистем ки ҳамин крести поле буд то охира. Ина крестика зер мекунем. Бо 5 чизи дига биридем. инҷа мебироем. ҳолати дигари коркунӣ боша, сеюм ҳолати пулкоркунӣ и тамошо кардан дар видео. мо менюи асосиро медуроем. инҷа видеоро нишон метавад. Кадом намуди видеое ки мо дар маҳқола ҳамон мегирем мемонем. мисол ман ҳамин видеои санҷоб аста ҳамира мемонам. пешаи видеора мондан мода реклама нишон метавад. мода барои реклама пул метавад, барои ин видео не. плея зер мекунем, ина реклама сар шид. дар инҷа боша мода камтар метавонам пулмона бигем. Дар уҷа мисол 5 та 10 та 3 та ҳар хелай чизи. Дар инҷа боша мисол 1 та мебирем. Як реклама 1 та ҳам хел чизи мебирем.
рекламамон тамом шид, креста зер мекунем, маҳкам шид. Мо як таймсурон чизи бридем ва мо метавонем ки видеои худмонро дар ҳамин приложение партем. Миним знаки зарде ки дидесем мо бояд амира зер мекунем. инҷа мисол номи видео виберед, мисол чӣ намуди видео ҳай дар бораи чи баъди ҷа мисол чӣ тарзи видео ҳай. Баъд инҷа видеомон бояд ки 30 мегабайти 60 сония боша. Аи зиёдша приложение қабул намекунад. ва ин профили мада ина дута видео партофтагиама просмотр гирифтагиан. ана баъди ҷамо изминита агар зер кунем мо метавонем ки инҷа ссилка YouTube канали худмона бимонем. вақте ки мисол аминҷа подписчикот бошанд медурӯянд через ҳамин ссилка сайти YouTube шумо метавонанд видеои шуморо дар YouTube тамошо кунанд. ба ҳамин дарси мо ба охир мерасад. То дарсҳои дигар.